салом тамошобинони арҷманд. Дар шаҳри Москав мақомоти ҳифзи қонун дар бораи боздошти гурӯҳи калони гумонбарон дар узвияти созмони Ҳизбу Таҳрир хабар доданд. Дар миёни 20 боздоштшуда, ки ба иддаои мақомот ба ин гурӯҳ шомил буданд, шаҳрвандони Тоҷикистон ҳам ҳастанд. мақомот гуфтанд, ки боздоштҳо дар 24 манзили зист дар шаҳри Москав ҷараён гирифт ва 97 нафар тафтиш шуд. ҳизбу таҳрирро дар кӯшиши таъсиси хилофати исломӣ дар қаламравии кишварҳои осиёи марказӣ айбдор мекунанд. умуман дар Москав вақтҳои охир хабарҳо дар бораи боздошти тарафдорони гурӯҳҳои мамнӯи тундгаро назири давлати исломӣ ҳам зиёд пахш мешавад, вале то куҷо ин ҳама ҳақиқат дорад? ин аст мавзӯи суҳбати мо бо як фаъоли ҷамъиятӣ ва ҳам раиси Кумитаи исломии Русия Ҳайдар Ҷамол, ки ба суҳбати мо аз шаҳри Москав мепайвандад. салом оқои Ҷамол ва ташаккур, ки ба ин суҳбат розӣ шудед. бигӯед, то куҷо воқеан ҳам таҳдиди гурӯҳҳои ифротгарои мазҳабӣ дар ҷомеаи Москав ва Русия ҷиддӣ аст? дар робита ба боздошти дирӯзаи тоҷикон пеш аз ҳама инро таъкид кардан лозим аст, ки ҳанӯз масъалаи гунаҳкор будани онҳо баҳс намешавад. масъала дар шева ва муҳлати боздошти онҳо ҳаст. дигар чизи муҳим ин аст, ки агар онҳо аъзои ҳизбу таҳрир бошанд, онҳоро аз гурӯҳи давлати исломӣ бояд ҷудо кард, чунки ин ду созмон аз ҳам ҷудо ва дар ҳолати рақобат ҳастанд. ҳизбу таҳрир зидди давлати исломӣ баромад мекунад. пас тафовути аслии байни ин ду гурӯҳ дар чист? давлати исломӣ худро хилофат эълон кардааст. ҳизбу таҳрир дар бораи хилофат тасаввуроти дигар дорад. онҳо дар бораи халифу хилофат маълумот ва ҳам таърифи худро доранд. халиф аз нигоҳи ҳизбу таҳрир танҳо намояндаи аҳли қурайш буда метавонад ва аслан қоидаву муқаррароташ комилан фарқ мекунад. барои онҳо аъзои давлати исломӣ одамони тасодуфӣ ҳастанд. тафовути ҷиддии дигар дар ин аст, ки давлати исломӣ як созмони террористӣ аст, дар ҳоле ки ҳизбу таҳрир бо фаъолияти бидуни хушунаташ ном баровардааст. ба феҳрасти созмонҳои террористӣ дар оғози солҳои 2000 ворид шудани ин созмон бо дархости раҳбарони кишварҳои осиёи марказӣ сурат гирифтааст. фикр мекунам, ки ин боздошт бо сафари Башор Асад ба Москав иртибот мегирад. барои истиқболи Асад дар Москав тарҳи боздошти 20 тоҷикро кашиданд, то ки тарзи муборизаи шадид ва саркӯбҳо ба раҳбари кишвари муттафиқ Асад намоиш дода шавад. андешае вуҷуд дорад, ки аслан мубориза бо тундгароӣ ва терроризм, ки ҳоло дар Русия ҷараён дорад, аз ҷумла боздоштҳои пурсарусадои гурӯҳҳои калони шаҳрвандон, як тарҳи вижаи сохторҳои махсус аст. ҳадафи ниҳоии тақвияти мавқеи Кремлин дар Ховаримиёна мегӯянд. назари шумо чист? бояд гуфт, дар асл Русия дар Сурия на зидди ҳадафҳои давлати исломӣ меҷангад. зарбаҳои он болои ҳадафҳои артиши озоди Сурия Ҷабҳат-ун-Нусра дар канораҳо ба амалиёти давлати исломӣ мухолифони Башор Асад мусоидат мекунад. вале ин амалиёт барои рӯёриҳои мустақими миёни нирӯҳои мухолифин ва ҳам нирӯҳои Асад кам таъсир дорад. бо вориди амалиёт шудани Русия, давлати исломӣ бурд кард. дахолати Русия ба артиши Асад кӯмак накард. дар канораҳои Ҳалаб ҳам артиш ва ҳам муҳимоти ҷангии артиши Асад талафоти зиёд дод. рости гап, ин кӯмак бештар хусусияти асабоникунанда ва таҳрикдиҳанда, на кӯмаккунанда дорад. 28 ҳавопаймое, ки 50 парвози ҳарбӣ анҷом медиҳад, дар баробари садҳову ҳазорҳо парвозҳои эътилофи амрикоӣ ҳеҷ аст. ташаккур. ба саволҳои мо Ҳайдар Ҷамол, раиси Кумитаи исломии Русия ва як фаъоли ҷамъиятӣ посух дод.